Новое радио. Меҳмони имрӯзаи барномаи рӯзи нав яке аз тарроҳони шинохтава номи тоҷик Хуршед Сатторов мебошанд ки мо албатта ин нафарро ба барнома хушомадед мегӯем ва хеле хурсандем ки шумо имрӯз ба ҳар ҳол фурсат пайдо кардед ва ба барномаи мо пайваст шудед. Инак мепурсем аз шумо чун як шахси офаранда эҷодкор албатта фарқ мекунад ҳаёти эҷодкор аз ҳаёти одамони муқаррарӣ, зеро бисёр дар тараддуд, дар ташвиш, дар офариниш. рӯзи шумо, субҳи шумо аз чӣ оғоз меёбад? аввало мехостам дуруду паёми худро ба шунавандагони радиои нав бирасонам. умуман дар ҳамеша дар сафарҳои ҳунарӣ ва дар такоппу ҷустуҷӯи як кори нав, як идеяи нав ва як пешравӣ ҳастед. Як чизи нав ҳамеша. Хуб, мегуфтед ки ба ҳамин соҳаи муд аввалин маротиба омадани шумо. Умуман аз то ҷое ки ман маълумот дорам, шумо соҳаи агар маълумоти олии шуморо ба назар гирем, тамоман дар дигар соҳа таҳсил кардаед. Ҳамин тавр не? Бале. ва намегӯед муфассал дар ин бора. Чӣ хел шуд, чӣ хел омад идея ба сари шумо аз касби интихоб карда корро шурӯъ кардан тамоман дар дигар соҳа, яъне дар соҳаи муд, офаридани либосҳои нав? дуруст қайд кардед. ва вақте ки мактаби миёнаро хадм кардам ба донишгоҳи славянӣ дар шӯъбаи рӯзноманигор таҳсил мекардам ва аз хурдӣ ҳамеша орзу доштам ки ба нақошӣ ва офаридани расмҳо ва кашидани расмҳои зебо, кашидани расмҳо ва дар давоми таҳсил як идея ба сарам омад. Дар курси якум мехондам ва як пешниҳод шуд ки аллакай кор мекардам ва баъд аз дарсҳо рафта дар як корхона кор мекардам бо ин касби дӯзандагӣ ва як пешниҳод шуд ки бо 6 либоси худ рӯи саҳна биёям. ва ин кадом сол буд? соли 2001. 2001. Дар он вақт шумо мактабро хатм карда будед? Не, ман дар он вақт якум курс мехондам. Донишҷӯи бахши якум. Дар куҷо? Дар донишгоҳи славянӣ. Аҳа. донишгоҳи славянӣ таҳсил мекардам ва ман ҳам розӣ шудам ва омодагӣ гирифтам барои тайёрӣ дидам барои омода кардани 6 дона либоси ки бори аввал ба рӯи саҳнаи муд баровардам. матои онро ба шумо пешниҳод карданд ё ки мато низ аз худи шумо буд? Не, мато аз худи ман буд ва ин коллексияи омода кардаи ман аз пули стипендияи ман буд. чунки дар хона ба ман иҷоза намедоданд ва мегуфтанд ки танҳо донишгоҳро хатм мекунӣ, баъд ба ин фикрҳо машғул мешавӣ. барои ҳамин ман аз пули ки аз стипендияи донишҷӯии худро ҷамъ карда онро матоҳо харидам ва бори аввал 6 дона либоси худро омода кардам ва вақте ки ба рӯи саҳна баромадам аз қарсакҳои мухлисон, аз он нафароне ки ба ин ҳунар нигоҳ мекарданд ман илҳом гирифтам ва тасмим гирифтам ки ин касбро пеш мебарам. ва ҳамин либосе ки 6 дона нахустин маротиба шумо намоиш додед, ин либосҳои миллӣ буданд дар шакли ё ки дар шакли аврупоӣ офарида шуда? ин либосҳои аврупоӣ буданд ва бо нақшу нигорҳои миллӣ омехта шуда. аҷоиб буд. Хуб, дар шакли омехта офарида шуда либосҳо, умуман анамин либосҳое ки шумо меофаред, мизоҷони асосии шумо ки аст ва умуман либосҳое ки шумо имрӯз меофаред ба одамони муқаррарӣ низ аз ҷиҳати нарх дастрас аст ё ки не? албатта либосҳое ки ман меофарам барои Тоҷикистон агар гарон бошад, барои ман арзиш надорад. ва ҳар либос, ҳар эҷодкоре ки як чизе меофарад, ин
бебаҳост ва арзиш надорад ва қимати ӯро ҳеҷ кас муайян карда наметавонад, чунки дар вақти эҷод кардани як либос ва як идея метавонем ки масалан солҳо умри худро сарф кунем ва барои омода кардани он низ хеле вақти зиёд сарф мешавад. ба ҳамин хотир он либосҳое ки масалан дизайнерон, он либосҳое ки эҷодкорон меофаранд аз либосҳои оддие ки масалан мардуми дузанда тайёр мекунад ба кулли фарқ мекунад. Ба ҳамин хотир ин дигару ва инаш фарқ мекунад, фарқи калон дорад. хуб, ин албатта дастовард аллакай гуфтан мумкин, яъне шумо аллакай аз анамун ҳоло дар бахши якум таҳсил кардан ба намоиш гузоштед 6 дона либоси худро ва гӯем намоиши калони шумо ки пурра иборат буд аз либосҳои шумо дар саҳнаи калон, ҳамчун махсусан ҳамчун тарроҳ, нахустин маротиба кай буд ва дар куҷо? дар бораи коллекцияи мукаммале ки ман омода сохта будам, ҳамчун тарроҳ фикр мекунам ки зиёд иштирок кардам ва асли ба фикри худам соли 2013 буд ки барои ин коллекция ман 2 сол омодагӣ дидам ва ин коллекцияро омода кардам. Ин коллекция шоҳномаи шоҳдухтарони фирдавсӣ буд ки образҳои ҳамаи ин образҳо ба кулли аз шоҳнома баъди хондани шоҳнома ва интихоби образҳои ба мисли бурдофарид, рудоба, судоба, манижа ва ғайраҳо аз мутолиа намудани шоҳномаи фирдавсӣ буд ва тамоми ин шоҳдухтарон ки бо як тарзи нав, бо диди нав либосҳои шаб омода карда будам, ҳамаи онҳо тоҷҳои баланд доштанд ва ин ифода кунандаи ана ҳамон тоҷ доштани миллати тоҷикро ифода мекунад ки махсус ман ин якдигарро ба ҳам пайваст кардем. яъне аз ин бармеяд ки барои офаридани либосҳои қадима фарҳанги зебои тоҷикӣ шумо ҳатто аз китобҳо ҳам истифода мебаред, аз хондан ҳам ба шумо як идеяи нав медиҳад. албатта бегузашта мо наметавонем ки имрӯза ва ояндаи худро бисозем. ба ин хотир ҳар чизе ки ман меофарам ин аз таърих ва тамаддуни миллати чандин ҳазорсолаи худамон ҳаст ки бехатогӣ ва роҳ надодани ягон хатогӣ дар нақшу нигор, дар бастани нақшу нигорҳо ва дар бузург будани ан ҳамон минтақаҳое ки Тоҷикистон дорад, чунки Тоҷикистон гуногун ранг аст ва минтақаҳои хеле зиёд дорад ва ҳар як минтақа ба худ хос либоси худро дорад ва нақшу нигори худро дорад ва маънои онро дорад. ана ин буданд албатта як суханони бисёр пурмазмун, пурмуҳтавои тарроҳ ки воқеан аз суханонашон эҳсос мешавад Хуршед Сатторов. хуб, Хуршед, мегуфтед ки барои омодагӣ дидан, барои аниқтараш намоиш додани як коллекция либосҳои мукаммали худ ки аз якчанд адад иборат ҳастанд, чӣ қадар шумо тайёрӣ мебинед ва барои ин чӣ қадар вақт лозим мешавад ва барои ҳамин либосҳоро тайёр кардан бо шумо дар як вақт чанд кас кор мекунанд баробари шумо? албатта ҳар як тарроҳ кӯшиш мекунад ки дар як сол 2 коллекция омода созад ва ин 2 коллекцияро дар саҳнаи мод ба намоиш гузорад. ва ҳамин 2 коллекция аз чанд либос бояд иборат бошад? 2 коллекцияи пурраи мукаммал, профессиональная коллекция агар гӯем, аз 45 либос бояд иборат бошад. 45 либос зиёд аст албатта. ва барои омода кардани як коллекция на кам аз 6 моҳ ва агар ки коллекцияи ҷиддитар бошад то 2 сол ҳам низ омодагӣ мебинам ман, барое ки коллекцияи ман пурра
ба пуррагӣ бо даст духта мешавад. ҳамаи он нақшунигорҳои онҳое ки дар либосҳои ман дида мешавад, ҳамаи онҳо наққошии худи ман аст ки бо диди нав, бо як нигоҳи нав инҳоро омода месозам ва дар давоми як сол ҳамаи инро бо даст бо анамон техникаи чакан гулдузӣ мекунад. гулдузиҳоро як гурӯҳ заноне ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд ки ба онҳо дарс дода мешавад ва барои чи мас ҳамин техникаи чаканро истифода мебарам, чунки аз байн наравад ин ҳунари аҷдодии мо ки масалан ҳар як бони тоҷик беғайр аз зебо буданашон ин ҳунарро масалан либоси миллии худро яъне тарғиб намоянд ва нақшу нигорҳое ки воқеан рангин аст, бо рисмонҳо, риштаҳои рангу баранг офарида мешавад. Шояд барои ҳамин ҳам хеле назарраво бошад маҷмӯаи либосҳое ки шумо меофаред. Гуфтед як коллексия аз 45 либос. Ман тасаввур намекунам давоми масалан агар як сол 2 коллексия, инам бошад 90 либос ва ин яъне ҳамаи 90 либос гулдузии он тариқи дастӣ аст. Бале. хуб, барои офаридани либосо, барои тарроҳ шудан, умуман барои ин соҳа омадан чӣ гуна бояд иқтидори молиявӣ дошта бошад нафаре ки мехоҳад бо ин касб машғул шавад, ё ки ҳастанд ҳолатҳое ки ба шумо худи кишвар гӯем кӯмаки молиявӣ ё ки дастгирӣ ҳаст барои тарроҳон? барои мо ҷавонон тарроҳон ки мехоҳем дар соҳаи либоси миллӣ ва дар соҳаи тарроҳӣ кор ва фаъолият кунем, бениҳоят имкониятҳои зиёд ба мо мерос мондааст, чӣ аз сӯзаниҳо, чӣ аз гулдузиҳо ва чӣ аз тамоми минтақаҳое ки либоси ба худ хосро дорем ва нақшунигорҳоро дорем. танҳо лозим аст ки ин нақшу нигорҳоро гирифта бо якдигар омехта карда, бо як диди нав, бо нигоҳи нав, бо як нигоҳи тоза рӯи саҳна оварда офаридан ба намоиш диҳед. ва агар ки назари тарроҳ ҳамчун як рассом тарроҳ рассом бошад, агар ҳатман муваффақ мешавад. агар тарроҳ рассом набошад, фикр мекунам беҳуда аст ҳама ин корҳое ки масалан тарроҳ анҷом медиҳад. ба ҳамин хотир агар ки нафароне ки мехоҳанд ба ин касб шурӯъ кунанд ва ин корро масалан ин касбро пешаи худ бидонанд, агар ки нигоҳ ва диди рассомӣ дошта бошанд, тасаввур дошта бошанд, тарроҳи муваффақ хоҳад шуд. хош, офаридаи кадом тарроҳи хориҷӣ ва ё ки либосҳое ки меофаранд ба шумо писанд аст? Ман бо тарроҳоне ки берун аз кишвар фаъолият доранд шумо робита, ҳамкорӣ доред? албатта бо тарроҳони бисёри кишвар дӯстӣ дорам, робитаю ҳамкорӣ дорам ва ҳар сол беш аз 4 ё 5 сафари ҳунарӣ дорам. ин ҳам бошад барои ҳафтаи баланди муддат дар як кишваре. кадом вақт дар шумо илҳоми эҷод кардан бештар аст? Масалан, ман бисёр шунидам санъаткорон мегӯянд ки бештар шомгоҳон вақте ки оромӣ ҳукмфармост, вақте ки ту бо худ ҳастӣ. дар масалан ҳолати шумо чӣ ҳамчун тарроҳ? албатта барои омода кардани як коллексияи нав ва як идеяи нав ман кӯшиш мекунам ки умуман аз шаҳр берун равам, аз шаҳр ба ҷои ором, ба табиат равам ва дар он ҷо зебогии табиат бидуни телефону интернету, бидуни умуман ҳеҷ нафаре, ҳеҷ касе ва дар он ҷо масалан метавонам ки эҷод намоям, чунки ба ман ягон кас халал намерасонад ва он зебогиҳое ки табиат офаридааст ва табиат дорад, агар дур ҳам наравем ба дараи варзоб, танҳо як нигоҳ ба ин кӯҳҳои зебое ки табиат офаридааст ва он
дар айни баҳор вақте ки сабзазор асту шимшими борон аст ва чӣ қадар зебо аст ки ба рӯҳи инсон низ илҳом мебахшад ва умуман барои омода кардани як коллексияи нав ҳамеша тавсия медиҳам ки аз шаҳр берун раванд. бо чанд нафар моделҳо ҳамкорӣ доред ва умуман духтарҳоро барои ҳамкорӣ кардан ба модели аз рӯи кадом шартҳо талаботҳо шумо қабул мекунед? модел бояд дорои чӣ бошад? албатта барои омода кардани моделҳо яъне зебосанамҳое ки рӯи саҳнаи муд меоянд ҳаст моделное агентство агенти модели ҳаст ки бо онҳо кор мекунад ва бештар моделное агентство онҳоро ба худ ҷалб мекунад ва бо онҳо дарс мегузарад, меомӯзад тарзи роҳравӣ, тарзи қадам мондан дар саҳна, тарзи ороиши мӯй, ороиши рӯй ва ғайраҳо. тарроҳ меояд ба он моделное агентство ва интихоб мекунад ки ин модел барои коллексияи ман мувофиқ аст ва ин чеҳраҳо ба ман писанд омаданд ва ман мехоҳам бо инҳо ҳамкорӣ кунам. баъд шартнома мекунанд бо моделное агентство ва он моделҳоро масалан барои сабти ягон ролик ёки сурат гирифтан даъват мекунем. бисёри моделҳое ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд масалан Парвина Саидова, Нодира Амазитова ва моделҳои шинохта ҳастанд ва Софи. ин моделҳо аллакай ҳамчун як бренд муаррифӣ шудаанд ва бо якдигар мо ҳамкорӣ дорем, чунки ман вақте ки либос мехӯрам ин чеҳраҳои тоҷиконаӣ ҳастанд ки масалан ҳамеша ман онҳоро истифода мебарам ҳам дар фотосессия ва ҳам дар сабт намудани роликҳо. то ба имрӯз шумо дар чанд давлатҳои ҷаҳон яъне берун аз Тоҷикистон либосҳои худро ба намоиш гузоштед ва сазовори дастовардҳо гардидед? дар давоми 18 соли фаъолияти кории худ сафарҳо бисёр буданд, хеле зиёд сафар кардем ва Тоҷикистонро дар дигар кишварҳо муаррифӣ кардам. инам бошад осиёи марказӣ, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, баъд Баку, Азарбайҷон, Москва, Петербург, Чин, Корея, дар шаҳри Сеул, дар Дубай ҳам гуфта шунидам, давлатҳои араб, Қатар, Дубай, Кувейт ва чӣ фикр мекунед анамон либосҳое ки шумо меофаред остинҳои ба шакли худ бисёр аҷибу зебои дароз доранд, онҳо ба либосҳои то андозае ба фикри ман ё ки шумо низ мушоҳида кардед шояд бо либосҳои давлатҳои араб ҳам ки рақси аст ё дигар шабоҳат дорад то андозае ё ки не? албатта як каме шабоҳат дорад ва либосҳои онҳо дар фони сиёҳ ҳамеша духта мешавад ва ин либосҳои мо хело рангҳои зиёди табиатро масалан ифода мекунад, 7 ранги зебои табиатро ифода мекунад, ҳатман бо рангҳои рангаи равшану зебо. анамин матоъҳоро аз куҷо харидорӣ мекунед? худи шумо интихоб мекунед ё ки чӣ хел? албатта ин матоъҳоро аз ҳар кишварҳое ки сафар мекунам ва чунки имрӯзҳо дар мутаассифона дар бозорҳои мо на он қадар матоъҳои сифати худ баландсифат ҳастанд ва ба ҳамин хотир аз ҳар куҷое ки сафари ҳунарӣ дорам ман онҷа матоъҳои пахтагӣ набрешимиро харидорӣ мекунам то дар он матоъҳо ин либосҳои масалан коллексионии худро биёфарам. ташаккури зиёд мегӯем. ташаккур барои оне ки даъвати моро пазируфтед, вақт пайдо кардед ва қадам ранҷа кардед. мо аз номи радиои нав изҳори сипосбаён мекунем ва дар офаридани либосҳои нав ки дорои нақшу нигорҳои нотакрору зебои тоҷикӣ мебошанд ба шумо муваффақиятҳои нав ба нав, дастовардҳои нав ва ҳамчунин расидан ба қуллаи баланди эҷодиёт дар ин соҳа таманно дорем ва хушомадед мегӯем таманниёти шумо ба онҳое ки шуморо имаза мешунаванд. саломат бошед ва таманниёти ман низ ҳамин аст ки радиои нав ва шунавандагони азизи ин радио умуман мардуми сарбаланди Тоҷикистон ки ман хеле дӯсташон медорам ва ин илҳомбахши ҳунари волои ман аст ки таърих ва тамаддуни ин мардумро ҳамеша
معرفی می نمایم در هر گوشه دنیایی که نباشم افتخار از آن میکنم که من تاجیک هستم چون که در آن کشورها خورشید ساتورف نمیگویند تاجیکستان میگویند و هر باری که تاجیکستان میگوید من افتخار از آن میکنم و سلامت باشید شنوندگان عزیز. تشکری زیاد و عزیزان دل این بود برنامه روزی نو با شما دوام 3 ساعت بودم من زرنگور رستم همیشه سربلند و خانوباد باشید و شما خوشی‌های زندگی رو تمنا داریم از موج رادیوی نو دور نروید شما رو در پیش باز از ساعت 13 تا ساعت 14 برنامه SMS نو منتظر است که میتونید با ما نویسید 55 0055 955 باقی سربلند و خانوباد باشید. Новое радио.